Ҳамин чорта гудак меғинҷада як як бора. Омадем, на правомона гирифтем як рӯз, ака. Я мошинчаи дигар, боз мошин бузургча, мошина нигоҳ кунед фақат. Мошинча Хундай, Хундай Соната. Мошинча солона ҳуҷҷат дора, солш 2005, беҳтарин, чорта баллон пачка. Ина мошинча, чорта баллон пачка. Ина қафоша мебинем ӯзи. Ина қафош, қафошам чёткий бадай. Мошинча беҳтарин, дар ҳолати хуб қарор дорад. Ози аз салонша мебинем. Бо салоншам беҳтарин, хушрӯчоида, чёткий бадай, салонаш тоза, хушрӯ салонаш. Моторшдай холи газайда. Касе агар ай мошинчаи Хундай Соната харидор бошад, дар ҳамин номерҳо занг бизанад: 907 76 76 60 занг бизанед. 40 000 сомониш мегӯяд, бо муомила мешавад. Мошинча беҳтарин, дар ҳолати хуб қарор дорад. Ина нигаҳ кунед, тамошо кунед, мошин беҳтарин, качествои сосати. Акай Зӯршо, ҳазор раҳмат калон, ака. Омадем, на правомона гирифтем як рӯз, ака, на праваи российский, ака. Ҳазор раҳмати калон, ака, барои. Ҳазор раҳмат калон, акай Зуҳир. Ҳазор Ба раҳмат, гуфти акай худи Зуҳир. нақати гарм гарм. Ҳазор раҳмат калон, акай Зуҳир, зинда бошӣ. Ҳамаш қонун қоидаш қатъия. 100% ба дили пул биин. Хеле ғайрат кард, ягон Ҳақиқат буда ҳамаш. Қаблият кардагӣ бошем, марҳамат биёянд. Мошини дигар, мошина нигоҳ кунед фақат. Мошин киногӣ бада, нигоҳ кунед. КМС пистолет, солаш 2014, мошин чёткий бада, солаш 2014, чорта баллон пачка, нигоҳ кунед фақат, чорта баллон пачка, солона ҳуҷҷат дора, утилизация ҳама чиш қатӣ. Ина мошина қафош, мошини КМС пистолет. Мошина нигоҳ кунед, солона ҳуҷҷат, солаш 2014, утилизация ҳама чӣ дорад. Мошина 105 ҳазор сомонӣ мега, бо муомила мешавад. Я мошини КМС пистолет ҳам бо салонша мебинем. Я мошинча камтар срочныйда, срочный фурӯшия, 105 ҳазор сомонӣ мега, бо муомила мешавад. Ина салонша нигоҳ кунед, тоза, ки хушрӯ, нигоҳ кунед. Ина нигоҳ, чёткий барои салонаш. Касе агар ай мошинчаи КМС пистолета харидор бошад, дар ҳамин номерҳо занг бизанад: 880 58 47. Мошинчаи 105 ҳазор сомонӣ мега, бо муомила мешавад, срочный фурӯшия. Нигоҳ кунед фақат, мошин киногӣ бад, тозаи, хушрӯ. Я мошинчаи дигар, боз ҳам мошин бузургчак, мошин киногӣ бада, нигоҳ кунед фақат. Lexus 470, мотор 47, солона ҳуҷҷат не ки надорад, солона ҳуҷҷат надорад, утилизация, дигару дигар чизо дорад. Нигоҳ кунед фақат, Lexus 470 мошина нигоҳ кунед, балонош ченики, балонои камол, чёткий, навайда. Ина мошин худаш, ина қафои мошини Lexus 470, киногӣ барайда мошин. Нигоҳ кунед фақат, ина мошин. Ози аз салонша мебинем. Бо мотор 47, солона ҳуҷҷат надорад. Ина нигоҳ кун, мошин тоза, ки хушрӯ, багачани кушоди калон. Нигоҳ кун, ина салонаш, ина мошин худаш. Ина солона ҳуҷҷат надорад, утилизация дорад. Агар ҳамин мошини Lexus 470 киногия харидор бошад, дар ҳамин номерҳо занг бизанад: 880 58 47. Мошинча 155 та мега, бо муомила мешавад. Солаш 2007, мошин киногӣ барои тоза, нигоҳ кунед фақат. Занг бизанем, бо муомила мешавад. Мошини дигар, боз на мошин бузургчак, мошина бинед фақат. Toyota Maxus, нигоҳ кунед, мошин. Мошин солона ҳуҷҷат дорад, солаш 2011 да, солаш 2011, солона ҳуҷҷат дорад, утилизация ҳамаш ҳаста. Чорта баллонша мебинед, чорта баллонаш 100%, да, чорта баллон пачка. Ина мошинча худаш беҳтарин, дар ҳолати хуб, состояние соза. Нигоҳ кунед, салонша мебинем. Ози Моторш 2,4. Мошин тоза ки хушрӯя, нигаҳ не, фақат барои вертолётак шуда буд. Нига, мошин утилизатсияш ҳамаи солона аст. Ина мошин чётко хушрӯй, тоза, моторш 2,4, беҳтарин, дар ҳолати хуб қарор дорад. Ина қафош мошина, қафош беҳтарин, дар ҳолати хуб. Нигаҳ, дар қафош мекунам, кушоди хушрӯй, бо ду скамейка дигар дар қафо аст, ду скамейка дигар дар қафоя. Нигаҳ, мошин ҷодори хушрӯй да, кушоди калон. Агар ҳамин мошини Тойота Аксио харидор бошад, дар ҳамин номерҳо занг бизанад: 904 20 20 86. Мошина 120 ҳазор сомонӣ мега, бо муомила мешавад. Нигаҳ кунед, фақат мошин беҳтарин, дар ҳолати хуб, солонаш солона ҳуҷҷат дорад, солаш 2011. Мошин 120 мега, бо муомила мешавад. Якта мошини дига, мошина бинед, фақат тоза, мошини аҷоиб. Нигаҳ кунед, мошин паҳми хушрӯй, Карола як айда Караван, Карола як Караван ай. Нигаҳ кунед мошина, мошин беғарз ами солона ҳуҷҷат дига ҳамаи чӣ дорад, утилизатсия ҳамаи чӣ дорад дига. Ина чорта балон бинем, пачкаи балоно. Ина қафоша мебинем, хушрӯй бада, қафош, багажаш кушоди хушрӯй. Нигаҳ кунед, не, фақат багажча, багажаш не ки тоза, калони хушрӯй. Нигаҳ кунед, багажаш паҳни хушрӯ, мошин запаска ҳамаи чиз дорад. Нигаҳ, ина мошини худаш, Карола як Караван. Ози салони ҳамин мошинчара мебинем, мошинчаи Карола як Караван. Нигаҳ кунед, фақат худаш ҳамин салонша, фақат салонаш не ки тоза, киногия. Нигаҳ, хушрӯчаи тозаи, пачка задагида салонша. Ина нигаҳ, Европаи мошин. Нигаҳ, салонаш тоза, киногия. Касе агар ҳамин мошини Карола як Каравана харидор бошад, дар ҳамин номерҳо занг бизанад: 903 99 99 66. Занг бизанед, мошинча 75 ҳазор сомонӣ мега, бо муомила мешавад. Мошин состоянияш беҳтарин, салонаш пачка. Якта мошини дига, мошина нигаҳ кунед, фақат мошини хачибек, хачибек киногир бада. Нигаҳ кунед, мошина чёткий ба, нигаҳ кунед, чорта балон пачка, солона ҳуҷҷат нав, 3 рӯз чида карданаша, солона ҳуҷҷатша, ҳамаи чӣ дорад, утилизатсия, любой чӣ дорад. Короче, ина мошин, навози мошинча, салонша мебинем. Бо мошинане ки як чи расход карда. Ина салонша би, салонаш тоза, киногирвада. Ина нига, салонаш бобугияйда, моторш як шаши 16 простой. Ина қафои мошина мебинем я, ина қафои мошин. Мошинча дар ҳолати хуб қарор дорад, солш 1995. Мошинча 39 ҳазор сомонӣ мегӯянд, бо муомила мешавад. Ина нигаҳ кунед, фақат мошин салонаш ҳамаи чи тарафа созад. Касе агар на мошинча харидор бошад, дар ҳамин номеро занг бизанад: 551 49 13 13. Ина мошинча, занг бизанед, бо муомила мешавад. Ина беҳтарин, салони хуб, тоза, чёткий барад. Мошинчаи дига, мошинча бинед, Тойота Авенсис. Мошинча чорта балони пачка, киноги. Ина балонош. Мошинча худаш девонаги бада, киноги айда. Ина мошинча, ина дига мошин. Навози аз салонша мебинем. Бо салоншам чёткий бада, утилизатсия ҳама чӣ дорад, солаш 2008, солаш 2008. Мошинча киногия. Нигаҳ кунед, фақат мошинча киногия. Ина қапош, ина багажаш, бо багажаш не ки тозаи, багажаш ҳамин чорта гудак меғинҷада яки як бора. Ина багажаш калон, запаска ҳама чӣ дорад, солона любой чӣ дорад. Короче, ина мошин, нигаҳ фақат, бародаро, ина мошинча. Короче, мошинча 82 ҳазор сомон аст, 2008 солу мошинча, срочный фурӯша. И якада сум дар фурӯшдагиай. Ҳамин мошина агар солаш 2006, 2007 ша бинен, 90, 95 дайда қимата. И ака да солаш нисум дар кора 82 ҳазор да фурӯхтанияй. Касе агар бо муомила меша, 82 ҳазор сомонӣ мега, бо муомила меша. Касе агар мошина харидор боша, дар ҳамин номеро занг бизанад: 934 70 87 87 занг бизанед, бо муомила мешава. Мошинча салонаш чёткий, дар ҳолати хуб қарор дорад. Мошина нигаҳ кунед, фақат чёткий бада.